бачам, ин қишлоқчаи моай ва дар ин ҷо 1000 сол пешҳо бобови бимо зиндагӣ мекарданд ва дар тарафи гафуш яъне тарафи ғарбда аждаҳорҳо зиндагӣ мекарданд. ва ман медонам ту бояд як кора кунӣ, бояд бари ҷои ӯро биёвӣ. ҷинҷони матра чанд бор гуфтам ки барои тира ягон бозича неста. Майлаш хай бирагане биёрош. актумада бугу ма чихе поён буфром. Бародар ман аждад ки Well, I started out all alone тура нигоҳ down a киёта дига да ҷинҷони dirty мона. road. I'm learning to fly. Started out. Чӣ боя аждаҳори дига? маълум мешавад ки аждаҳори яла қисми кардагӣ. Ҳа, ту рост мегӣ, варианти ту хубтарай. Well, the good old days бачаам агар мо ҳамаи раман накунем воморо нобуд мекунад. may not return. ин дар таърих якум бора ки душманои бақувват хумонда ҳамла кардестанд. мерем ҷои махфӣ мекунем ва аждаҳорҳоро наҷот метем. Ма ҳама наҷикои тира айбайн мебарам. ма тира миём ҷураҷон. He may burn. Ту ҳеҷ кай нести ба аждаҳори худат. агар ки умора бирай мо ҳама вақт аждаҳорҳоро ай даст метем ва ӯро ягон қад беғарз ай муман карда наметонай. Хай, ба мо бояд чӣ кор бикунем? баъзи чонкати аждаҳорҳо меҷангем. ту барои чӣ кардидӣ аждаҳори майдака овардӣ? برای که من داخل دزدیق میشم. ин ҳамиҷа ҷои махфии аждаҳорҳо аст. Наконец-то мо ёфтемша. хай чӣ мекунем ҷураҷон, вақтиш расид. нигоҳ кунем ки пеши мо омаистад. хандидан бигири ҳайвонот.